و در آینده میخوام یک программисти хуб шавам. хайруллоев санҷар имсол литсеи интернати президентиро хатм карда ҳуҷҷатҳояшро ба маркази миллии тестӣ супоридааст. ӯ рушди инноватсиониро ба инобат гирифта мехоҳад дар оянда барномасоз шавад. мисли санҷар имрӯз беш аз 14 000 довталаб имтиҳонҳои қисми А кластери табиӣ ва техникиро месупоранд. ба иттилои маркази миллии тестӣ имсол беш аз 103 000 нафароне ки дар даври асосӣ ҳуҷҷат супоридаанд имтиҳон месупоранд. марказ мегӯяд даври асосии имтиҳонҳои дохилшавӣ то 7 июл дар 47 маркази имтиҳонсупории 18 шаҳру ноҳияҳои кишвар сурат мегирад. аз субҳи барвақт довталабон бо наздикони худ пушти дари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 пойтахт ҷамъ омаданд, зеро инҷо низ яке аз маркази имтиҳонсупорист. ба иттилои намояндагони маркази миллии тестӣ аз қариб 300 нафар довталаб беш аз 250 нафарашон барои супоридани имтиҳон ҳозир шуданд. бо ба инобат гирифтани хуруҷи дубораи коронавирус дар кишвар дар даромадгоҳи муассиса ҳарорати бадани онҳоро санҷида иҷозаи ворид шудан медиҳанд. ба гуфтаи масъулин дар ин марказ ягон довталабро бо ҳарорати баланд ошкор накардаанд. аммо як нафар волидайн дар суҳбати бидуни микрофон гуфт ки дар зери офтоб ва дар як ҷой ҷамъ кардани довталабон метавонад ба ҳолати рӯҳии онҳо таъсир расонад. мувофиқи тартиби муқаррар карда шумораи довталабон дар ҳар як синфхонаи имтиҳонӣ бояд аз 15 нафар беш набошад. саволномаҳои имтиҳонӣ низ танҳо баъд аз оғози соати имтиҳонӣ кушода мешаванду барои ҷавоб навиштан ба довталабон 220 дақиқа муқаррар шудааст. дар ҳамин вақт падару модарон имкон доранд ки тариқи монитор ва камераҳои назоратӣ рафти имтиҳонсупориро мушоҳида намоянд. бояд гуфт ки ҷавобҳои дурусти саволу масъалаҳои тестӣ дар давраи баргузории имтиҳонҳо ҳамарӯза пас аз анҷоми имтиҳонҳо дар сомонаи марказ ба нашр мерасад. эълони натиҷаҳои имтиҳонҳо 20 июли соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. Неъмат Салимзода барои Радиои Тоҷикистон.